ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ 01. имрӯз числа 20 сентябри соли 2025 сол 9 то хона ҳаст бачаҳо, 9 хона аз Душанбе. агар шумо хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанбе дошта бошед, агар шумо аз Душанбе хонахар бошед, заминхар бошед, квартирахар бошед, пас навор баҳри шумо бачаҳо азиз. барои реклама қабули хонаҳо, заминҳо, квартираҳо WhatsApp мегзорам, роӣ кунед. чизе дорен дар WhatsApp реклама карда фурӯшта мегзорам дар YouTube, TikTok, Instagram. лайкотона бимонед, дар канал подписатся кунед, хонаҳоро хушрӯ тамошо кунед, адресҳоро гӯш кунед. кадом хонае ки маъқултон мешавад бачаҳои азиз, фақат аз умми канали Саудо ТВ ба дили пир худохоҳад муроҷиат бикунед. лайкҳоро монед, дар канал подписатся кунед, видеоро сар мекунед. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузоперевозки Акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худон баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад: Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. марҳамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед бачаҳои азиз. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии арзон равон кардан ки дар шаҳри Душанбе, бозорчаи Гравзавод аст ку ҳамуҷа. дом аслан 7 этажаҳаи хона дар соколни этажа қарор дорад бачаҳои азиз. адрес: шаҳри Душанбе, бозорчаи Зарафшон, бозорчаи Гравзавод, дом 7 этажа, соколни этажа, 300 000 сомонӣ нарх, дуҳуҷрагаи 38 квадратный метр. рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзорам, фақат метавонед аз умми канали мо ба дили пир муроҷиат бикунед. ремонти замонавӣ, 300 та нарх бо муомила дорам. ҳамаи чизу чораш қатъи фурӯхта мешавад. бо ҳамаи чизу чораш савдо мешавад. садфоиза ҳуҷҷато, бозор 50 метр, мактаб, масҷид 200 метр аз хона дур аст. занг зан пирсед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст бачаҳои азиз ки 4 ҳуҷрага 2 сотиқ замин дорад, дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. одамое ки аз 500 то 600 000 сум хона хоҳиш кардем, ина марҳамат. варианти беҳтарин 2 этажа хушрӯ замонавӣ кардагӣ бо проекти беҳтарин 570 000 сомон. рақамҳои WhatsApp ахираш 0070 метавонед занг зад пирсоншед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор, наздик ба балниса, наздик ба мактаб, наздик ба маршруткаҳо. 56 ва 45. свет доимӣ, об, качалка доранд. ремонту дараҷаи олӣ 570 000, боз якчанин арзон мешавад. бачаҳо лайкҳоро монед, дар канал подписатся кунед. хонаҳотона, квартираҳотона, заминҳотона видео карда рӯй кунед, рекламака фурӯшта мегзорем. дӯстон, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ 2 этажа, нарх навои зур бачаҳо. ҳарчанд ки хонаҳои Душанбе қимат боша, ҳаракат карда арзоноша мемонем бачаҳо азиз. анаи хона 2 сотиқ замин, 2 этажа, 5 комната дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе, 550 000 сомон нарх. салом ба кулли мардуми Саудо ТВ мегӯям. хона бо тамоми санъатш савдо мешавад. хуб, ба назди хона 2 маршрут, яъне 54-29 ва таксиҳои 5 сомона мегзарам. мактаб тақрибан 300 метр дурай. бунгоҳи тиббӣ мавҷуд мебошад наздикида. аз бозори деҳқон 5 километр. маҳаллаи Чимтепа, 550 000 сомонӣ. занг зад пирсем бачаҳо азиз. дӯстон, боз хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фирдавсӣ, 4 ҳуҷрага 2 сотиқ замин масоҳат, ҳавли полни брусчатка чиндагӣ. бачаҳо тамошо кунед кадом ҳолат. ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе, 690 000 сомонӣ нархаш. ассалому алайкум мардуми хонахар.
خانه فروشی نزدی حولگی در محله گلبوتا از کربان 2.5 کیلومتر دورتر در ناحیه فیداسی که مساحتی 2 سوتیق زمین تشکیل می‌دهد. دارای 4 در خانه با ремонти замонавӣ. خب комната баландии комната мега 3.10 баландишон, подвали 10/3 дорад. И бениҳоят плюси зура. свет ов доимӣ дорад. дар наздикии хона мактаб, мактаби 124, поликлиника, масҷид, садик аз роҳи калон то хона 40-50 метр. муомилаи созура занг запурсед. боз хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар ноҳияи фирдавсӣ бача азиз тамошо кунед. 4 ҳуҷрага масоҳати 2 сотиқ замин дар Фирдавсӣ дар Душанбе 690,000 сум нарх. ватсапшона мегузорам, зангзам муомила кунед. ман худам мега соҳибхона ҳастам, агентства нестам. прямо ҳамроҳи худам гап мезанем. ҳавлӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корбон, терминал пост, Чимтепа. 4 хона, 1 ошхона, калидори васеъ дорад, 2 та ҳоҷатхона, 1 та даруна, 1 та беруна дорад. خب бания дар даруни хона плюс хона бо ҳамаи чизҳояш фурӯхта мешавад. аз роҳи калон 100-150 метр дур. маршрутҳои 5, 41, 42, 52, 56, 88 ва автобусҳо ба пеши хонара мия ҳамин тарафҳо мегзара. занг занед бачаҳо, маълумоти пурраша бигиред. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастак. ҳар рӯза 8 та 9 та 10 та хонаҳои Душанбе монем, агар нимаш квартира, нимаш заминӣ мешавад. квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира 11 этаж, масоҳати 20 метри квадратӣ дар колхози Россия, шаҳри Душанбе 300,000 сомонӣ нархаш. як хонага дар 11 этаж, доми 11 этажа, наздикии даромадгоҳи даромади колхози Россия, рӯбарӯи пештара чойхонаи Самарқанд 20 квадратаи техпаспорт дора 300,000 сомонӣ. ҳамин дӯстони азиз, квадратҳои майда мемонем, арзонтароша ки зурмон бирасад. 80-90 квадрат монем, агар зурмон намерасад. ба ҳамин хотир фикри ҳамаро ҳам мекунем бачаҳо. лайкора монен, подписатсия кунед, поделитсия кунед, хонаҳотонро видеокарой кунед. Саудо ТВ реклама карда фурӯшта мегузорад бачаҳои азиз. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастак ки як ҳуҷрага квартира ки масоҳати 31 метри квадратӣ, якум этаж дар фабрика қарор дорад, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. хона дар якум этаж дар бинои 5 этажа дар сисафабрика назди медколлеҷ ҷойгир аст. ҳамун таксичиёи маршрутҳои 41, 45, 48 аст ки бачаҳо. канешкаи 41 ҳаминҷа наздик аст, як асанохи болотарак. хона бо тамоми чизҳояш фурӯхта мешавад. 320,000 сом бо санъати зурш ремонт кардагӣ 31 квадратный метр бачаҳо. ина маълумот ватсапшона мегузорам, ахирш 96 ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед бачаҳо. дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ ҳастак ки 35 метри квадратӣ, як ҳуҷрага квартира дар 3 этаж, 103 микрорайони шаҳри Душанбе 390,000 сомон нарх. як ҳуҷрага квартира 3 этаж, доми 4 этажа, открытие лестница 35 квадрат метр. хоб ремонт миёна средний кардагӣ, комнатаи калон, свет об постоянӣ ҳастай, отопление ҳастай, наздикии садик, мактаб. хоб мости 103 390,000 сум нархш. дӯстон, навор тамом мешад. чизе ки роӣ кардем, хоҳиш кардем, мондем, далши ждат мекунем дар ватсап мо дар аввали видео мондагиай. хона, замин, квартира чизе бошад, дар ватсап роӣ кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем ё ки рафта аз пеш навор мекунем. фақат по-братски лайкора монен, подписатсия кунен. ҳамин навор фақат лайк дорад бачаҳо. зиндаву сарбаланд.